инак мо боз ҳам директорскии розыгрыши навбатии худмона дар каталоги 1-2026 танҳо барои командаи Саида Раҷабова тоза эълон мекунем. Каталоги гузашта мо чӣ хеле шумо шоҳид будем. Холодильник, телевизор, ҳама чӣ монда будем ва ана ин чекҳоеш ки шумо ҳозир мебинед дар ҳамин экран. Чекҳое ки ман аллакай духтара кӯдак гузарондам. Бисёришон нуждатся надоштанд на ба телевизор, на ба стиральная машина. Бисёришон мехостанд ки просто пула гиранд, мо пула гузарондем. Ин каталог мо барои занҳое ки просто дар командаи мо пайваст мешаванд, ай мо харидорӣ мекунанд, чӣ мемонад. Главный призи мо газовая плита. Газовая плита ҳам духовка дора, ҳам 4 та ҷои пухту паз дора. Агар ҳамин газовая плита дар кор набоша, мо пулша рой мекунем. Дальше стиральная машина, конечно, ай ҳама чизи дар кори хоҳен пулша, хоҳен хиди стиральная машина. И танҳо барои шахсоне ки тоза дар командаи мо пайваст мешаванд ё ин ки ҳамроҳи мо кор кардесен, условияш группаҳои корида мефаҳмонем. Телевизор, дальше нигоҳ кунед, миксер 5 та, ай ҳамин миксер 5 та мондагием, 5 кас соҳиби миксер мешавад. Дальше ручная пылесос, 5 кас соҳиби ручная пылесос мешаванд. Набори каструли ба қуввати мошни, айнам 5 та. Общий 18 туфа, газовая плита, стиральная машина, телевизор, 5 та миксер, 5 та ручная пылесос ва 5 та дигар набори каструл. Танҳо барои командаи Саида Раҷабова. Апаухаро ҳар як лаҳзаҳои зиндагӣ ғаниматай. Кӯшиш кунен бо фоида ба барои ҳаёти зиндагиатон истифодаш барен. Мо шуморо дар командаи худмон интизорем.